салом алейкум дӯстон. Имрӯз дар мавзӯи муҳиме гап мезанем, ки ҳар яке мо метавонад ба ӯ дучор шавад. Яъне чӣ бояд кард ҳангоми нохостан вайрон кардани маҳсулот, молу мулк дар мағоза. Яъне мушоҳида мешавад ҳолатҳое, ки дар мағозаҳои мо гузаргоҳҳо танг ҳастанд, ё ин ки ошёнаи мағоза, яъне поли мағоза тар мебошад. Мо одам ҳастем, ки метавонем аз болои ошёнаи тар гузарем ва ғеҷида ғалтем. баъд аз ғалтидан метавонем ягон маҳсулотро афтонем ба замин ва шикаст диҳем. Барои ҳамин дар ҳамин ҳолатҳо бисёри фурӯшандаҳо метавонад биёд ва аз мо пурсад, ки то ин ки мо пули ҳамин маҳсулоти шикаст додагиамонро диҳем. Лекин қонунгузор дар моддаи 234 Кодекси граждании Федератсияи Россия гуфтааст, ки таваккалӣ, тасодуфан нобуд ё вайрон шудани молу мулк бар зиммаи дар мавриди мо мағоза мегузарад. Яъне агар шумо барқасдона ин корро накарда бошед, шумо ҷавобгар нестед. Агар фурӯшанда ба шумо гӯяд, ки пулро де ба ман, шумо гӯед, ки фақат дар як маврид, дар мавриде, ки агар суд гуноҳи шуморо исбот мекунад, дар ҳамин маврид шумо метавонед он зарареро, ки расондед, ба мағоза диҳед. Биёед камтар мувофиқи Кодекси Федератсияи Россия ҳам гап занем. Дӯстони мо дар он ҷо кор ва фаъолият мекунанд ва мехонанд, ба мо саволе медиҳанд. Мувофиқи Кодекси граждании Федератсияи Россия моддаи 211 гуфтааст, ки риск и повреждения гибели имущества лежит на собственнике. Яъне дар ин маврида мо мебинем, ки аз қонунгузории мо ягончи фарқияте надорад. Лекин дар Россия шаҳрвандони мо мегӯянд, мушоҳида мешавад ҳолатҳое, ки коргарони муҳофизат дар Россия онҳоро меноманд ЧОП, частные охранные предприятия, онҳоро дастгирӣ карда мегӯянд, ки то пулро насупорӣ, мо туро сар намедиҳем. Барои ҳамин шумо метавонед гӯед, ки мувофиқи Кодекси ҷиноятӣ моддаи 230 гуфтааст, ки сӯистифода аз ваколат дар мавриди мо коргари муҳофизат метавонад мувофиқи ин модда то 7 сол зиндонӣ карда шавад. барое ки ӯ ҳақ надорад шуморо дастгирӣ кунад. ва шумо ба ӯ метавонед бо гапи хуб, ба лафзи ширин фаҳмонед, ки ман танҳо дар мавриде, ки гуноҳи ман аз ҷониби суд исбот шавад, ман ин Подписывайтесь, пожалуйста, на наш телеграм-канал «Адлия Юстиция» и поделитесь, пожалуйста, данным видео. Большое спасибо.